як ҷавон наздам омад, бисёр парешонҳол буд, оби дида мекард. 25 сола. Гуфтам чӣ шуд? Гуфт калимаи талоқро истифода бурдам, аз занам ҷудо шудам, 2 кӯдак дорам, дилам месӯзад барои кӯдаконам. Сабаб чӣ шуд? Гуфт як ҷо маърака буд, падараш омад бо 2 хоҳарчааш, хостанд ки ӯро ба маърака барам, аммо бо соҳиби он маърака ман каме ноҷур будам. Ман нахостам ки ҳамсари ман он ҷо биравад. ӯ каме нӯшида буд, мегӯяд. ҳарчанд хостам фаҳмонам ки амак гирифт, аввал аз худам ҳақоратро сар кард, ҳарчанд хуб дигар гирифту аз модар шурӯъ кард. ба ин хотир дигар ман худро идора карда натвонистам. Аз ин сабаб ҷанҷол шуд, чун аз модарам гирифту, аз худам гирифту. ҳарчанд кашол берун кунам, гуфт духтараш ҳамроҳ шуд, хост духтарашро кашол ба хонааш барад. хуласи гап то ҳамин расид. Гуфт ки ман калимаи талоқро аз даҳонам баромад. акнун ҳам онҳо пушаймон, ҳам ман пушаймон. духтардорҳо, вақте духтар медиҳед, шумо дигар ҳаққу ҳуқуқ надоред. ҳаққи шавҳар бартар аз амри падар, дон ки ҳатто беҳзи ҳаққи модар аст. акун бағали занат гарма как хоб мекунӣ, духтарат набероҳоят сарсону саргардон. акун мегӯяд ман чӣ кор кунам? гуфтам рав назди ягон фатвогар, ягон фатвоед бигӯяд, чун ин мавзӯъ аз ман дур аст. аммо сабаби гуфтанам дар он аст ки духтардорҳо бисёр ҳастанд ки гӯё тасаввур мекунанд ки ҳанӯз ҳамон духтар ҳамон ҳаққу ҳуқуқ, дигар ҳаққу ҳуқуқ надоретон ба ҷуз шавҳар. аввал шавҳар аст, баъд шумо ҳастед. худро эҳтиёт кунед. шуморо дӯст медорам. бахшиш каме шух аст.